Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо қарор дорем ноҳияи Бобоҷон Ғафуров деҳаи Овчқалачава. Мо муроҷиат шуд барои кӯмак ва барои дилпурӣ мо наздик омада дидем ки ҳамин холам Темирова Кимёхон касали саратон шудагӣ буданд. Барои гирифтани химия ва дору уколашон маблағҳои определёни лозим будааст. Уже 9 бор гирифтагӣ буданд. Ин касанда ёрдам мекардаги касашон нест. Якта ҳамин бево буданд нигоҳи бинба фарзанд якта доштаги афсӯски ва одамам аз олам гузаштаги буданд. Шароити оилавии хонашонам сахт вазнин. ҳозир мо хайр нишон метим. Барои ҳамин аз шахсони хайрхоҳ хоҳиш карда мешавад ки ким чанд қадаре ки тонад ягон касанда агар шубҳаш бошад номери телефони худашон карти худашона метавонедтон занг зада пурсида ё метавонедтон аз наздик омда дида кӯмаки худатона расонидан ба. Баъд инҷанда мана ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандашон будааст ки ҳаққони ҳамин одам ҳамин касал муҳтоҷи кӯмаки ману шумо будиянд. Бо як бор дига мегӯям ки ким чанд қадаре ки тонад якҷоя ҳаминоро дастгирӣ мекунем. Худо илоҳим касалишон ба шифо диҳад. Хайр ман бо ҳозир хонаҳошонро нишон медиҳам. Дӯстони азиз, мани хонаҳои зиндагӣ мекунем, деворлор расфо шуда будааст. ин хонае ки зиндагӣ мекунам. аталако расфо шудагӣ обчаки досагӣ як амали неки шумо метавонад зиндагии касеро дигар кунад.